мақомот тасмими лағви қарори баҳсбарангези ба беш аз 700 нафар ҷудо кардани қитъаи замин дар ноҳияи ҳисорро шаҳр доданд. гап сари қарорест ки раҳмонзода усмон сабз моҳи декабри соли 2015 замони раиси ноҳияи ҳисор буданаш имзо кардааст. бар тибқи он аз ҳудуди рӯстои боғистон барои беш аз 700 сокини ниёзманд қитъаи замин барои сохтани манзил ҷудо мешуд. қитъаҳои замини мазкур албатта дар асоси қарори комиссияи ҷамъиятӣ пешниҳод шуда буданд ва дар асоси муроҷиатҳои такрории зиёди шаҳрвандон ки дар рӯйхате ки тасдиқ шудагӣ буд норозигӣ баён карданд ва ҳамин қарорҳо шаҳрвандон бевосита муроҷиат ҳам бар мақомот ҳам ба сохтори алоҳида буд ва дар ҳамин радиф аз тарафи прокуратураи генералии ҷумҳурии тоҷикистон кумитаи агентии заминсозии ҷумҳурии тоҷикистон санҷиш гузаронида шуд ва дар асоси эътирози прокуратураи генералии ҷумҳурии тоҷикистон қарори мазкур бекор гашт. мақомоти ҳисор мегӯянд мушкил дар тақсими замин замоне сар шуд ки масоҳати заминӣ ҷудо шуда танҳо ҳудудан ба 500 нафар мерасид, вале талони гирифтани порчаи замин ба 706 нафар дода шуд. ин ҳолат боис шуд ки қисмате аз сокинон ба унвони додситонии кул муроҷиат кунанд. бекор шудани тасмими тақсими замин дар ҳисор баҳсу ҷанҷоли лафзии шадидро дар маҷлиси ноҳияи ҳисор барангехт. бархе аз вакилон дар ҷаласаи охири моҳи декабр тасмими раиси нави ноҳияро нодуруст шумурда гуфтанд мардум солиёни дароз дар навбат буданд ва баъди як фурсати кӯтоҳӣ хушҳолӣ якбора ноумед шуданд. бархе аз сокинони безамин мондаро шурӯъи ин баҳс ноумед кард. ҳабибулло ғафуров сокини деҳаи обшорони ҷамоати сомони ноҳияи ҳисор ки солҳост барои гирифтани як порча замин талош мекард, ним сол пеш шаҳди шодии соҳиби замин шуданро дар боғистон чашид, вале ӯ аз ин ҳама вазъият ҳоло хеле хаставу ноумед шудааст. дар ҳамин замин назди ҳавлигимон 5 оилаем аз ҳамин замин танқисӣ мекашем. кӯи илоҷаш буд ягон чора медидан ҳукумати ҷумҳурӣ бо хубтар мешуд. илҳом мирзоев як сокини дигар низ аз қабили нафарони хуштоле буд ки аз заминҳои канори деҳаи боғистон соҳиби замин шуда буд. ҳамин заминҳо дар ҳақиқат мувофиқи қарори ҳукумати ноҳияи ҳисор тақсим шуд. мардум талонҳое гирифтанд, қадри имкон талонҳо дар дасти мардум истодагӣ аст, лекин заминҳоро худшо бекор карданд. имрӯз бо гуфтанд ки рафта худмонам дидем ки ҳамун заминҳое ки бо меҳнат заҳмат ҷуфт буриданд, тақсим карданд, имрӯз бо табоят ҷуфт карда кишт карданд. корида гандум корида аки намедонад мардум ки куҷо даъво кунад ва ӯ заминҳоя аз куҷо гирад. мақомоти ҳукумати шаҳри ҳисор гуфтанд баъд аз бекор шудани қарор як комиссияи вижеи ҷамъиятӣ муроҷиати шаҳрвандонро барои дарёфти қитъаи замин аз нав баррасӣ дорад. комиссияи ҷамъиятӣ аллакай бештари муроҷиати сокинон ба заминро баррасӣ кардааст ва дар рӯзҳои наздик бар асоси қуръапартои қитъаҳои замин аз нав ба сокинон тақсим карда мешавад. албатта аллакай мувофиқи маълумоте ки мо аз комиссияи ҷамъиятӣ назди мақомоти иҷроии ҳукуми давлати шаҳр гирифтем, аллакай қисмати зиёди парвандаҳои шаҳрвандон мавриди баррасӣ қарор гирифтааст ва аллакай рӯйхати онҳо муайян гаштагӣ рӯзҳои наздик насиб бошад онҳо соҳиби замини худ мегарданд дар асоси талаботи низомнома ки бевосита ба воситаи қуръапартоӣ ва дар худи сари замин ва шаҳрвандон соҳиби замини худ мегарданд. коршиносон мегӯянд кам будани замин барои бунёди хона ва гарон будани қимати хона шиддати масъалаи дастрасӣ ба манзилро дар оянда ҳам бештар мекунад, чун пешбинӣ мешавад ки то соли 2018 аҳолии тоҷикистон аз 8.5 миллион нафар то ба 10 миллион ҷамъият афзоиш ёбад.